салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мо. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо гардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ёин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. якум мошини фурӯшии мо Mercedes Benz E-Class мебошад ки соли барори 6996, объем мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бекамбудия, ҷои задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Нав. нархи мошин 40 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 279 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 934 20 22 42. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯшии мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6997, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниш зури бадай Texas Motor то 05/2022. қарор дорад ин мошин дар кони бодом. нархи мошин 33 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 230 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 929 01 55 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшии мо Daewoo Nexi мебошад ки соли барори 6994, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин аст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин нава, ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар хуҷанд. нархи мошин 15 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 105 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 60 32 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии мо Kia Spectra мебошад ки соли барори 2004, объем мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гази евро 4, бензин ҳам 800% кор мекунад. аккумулятор нав. қарор дорад ин мошин дар ноҳияи Восе. нархи мошин 37 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 258 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 553 99 56 56. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии мо Toyota Camry мебошад ки соли барори 2010, объем мотор 2.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хуб аст. мотор, коробка, ходои кузов, салон 100%, як сола ҳуҷҷат дорад. вагон омадагиай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 139 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 270 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 37 11 10 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии мо Mercedes Benz E-Class мебошад ки соли барори 6999, объем мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошинча зури бадай, бекамбудия, расход надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 384 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 00 91 74. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии мо Opel Astra G мебошад ки соли барори 6999, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. як сола ҳуҷҷат дорад. мотор, коробка, ходои 100%, балонош ҳам 800%. мошин навай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 37 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 258 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 211 48 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
ҳаштум мошини фурӯши мо Мерседес Бензе бошад, ки соли барори 6996 объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка педачаш автомат дар имҷосои мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, беҳуда занг назанед. Мошин бе камбудия расход надорад, на панаҳ, ягон ҷои задагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 47500 сомонӣ ба рублиҳозира гардонем 331000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 924 40 97 97. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.